дуруд ба кулли ҳамроҳони канали ТВ Мо. Инак толенома барои имрӯз санаи 14 октябри соли 2020 тақдими шумо мегардад. Ҳамал. Дар ин рӯз дар бораи роҳбари худ аз ҳамкорон суханҳое мешунавед ки то дер ба худ омадан наметавонед. Муносибатҳои ошиқона рӯ ба беҳбудӣ меоранд. Бо дӯсти деринаи худ муносибатҳоятонро барқарор мекунед. Рафт кардани муноқишаҳои оилавӣ кори мушкил аст, вале бояд ин корро кунед. Савр. Дар ин рӯз дар бораи наздикони худ ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд хабари хуш шунида хушҳол мешавед. Ба кибру ғурур роҳ надода аз хати кашидаи роҳбарият берун қадам нагузоред. Он гоҳ корҳоятон рӯ ба беҳбудӣ меоранд. баъзе саврҳо имрӯз содаву ҳассос мешаванд. ҷавзо. Дар ин рӯз ҳангоми ба бозору мағоза рафтан ва харид кардан бо эҳтиёт бошед. Фаромӯш насозед ки моли арзон беиллат намешаваду моли қимат беҳиммат. дар ҷойҳои серодам молу ашёҳои худ беназорат нагузоред. хабар ё пешниҳоде ки дер ба даст меоред таъбатонро хира месозад. Саратон. дар ин рӯз бо баҳонаи хешовандону наздиконро ба ҳам оред. рӯз барои ба даст овардани маблағи хуб имконият фароҳам меорад. хобҳои аҷиб мебинед. диққати худро ба дӯстони пешина равона карда дӯсти нав накобед. бонувон дар фикри иваз кардани ҷиҳози хона мешаванд. асад. дар ин рӯз ситораҳо пешгӯӣ мекунанд ки дар хонадони шумо маъракаи хурсандӣ барпо мешавад. асадҳои муҷаррад бахти деринтизори худро меёбанд. дар касбу кор монеаҳо сар мезананд, вале шумо ба осонӣ роҳи ҳаллашонро пайдо мекунед. Сунбула. дар ин рӯз бинобар ба таъхир афтодани баъзе корҳоятон ва хароҷоти ногаҳонӣ таъбатон хира мегардад. рӯй афтода нашуда бо ҷидду ҷаҳд ба пеш ҳаракат кунед. оид ба саломатӣ ба маслиҳати атрофиён гӯш андохта зудтар аз пайи ташхису табобат шавед. ба таъмири хона машғул шуда наметавонед. мизон. дар ин рӯз шуморо лозим аст ки ба камбудиву мушкилии наздикон машғул шавед. аз пайи табобати беморие шавед ки чанд муддат аст шуморо азият медиҳад. барои зудтар ва пурра шифо ёфтан парҳез ва амалиётҳои махсуси табобатро риоя кунед. давоми рӯз чизеро фаромӯш ва ё гум хоҳед кард. ақраб. дар ин рӯз ба хотири беҳтар сохтани вазъи молиявӣ бо дӯстони дерина сари як пиёла чой суҳбату маслиҳат карданатон лозим аст. рӯзи пур аз рӯйдод аст, вале на ҳамаи онҳо мувофиқи табъи шумо ҷараён мегиранд. душвориҳоро дида рӯй афтода нашавед. ба ҳеҷ ваҷ ба шитобкорӣ роҳ надиҳед. қавс. дар ин рӯз маъракаи фотиҳа ё ақди никоҳро анҷом дода метавонед. дар давоми рӯз роҳҳои бартараф кардани мушкилоти рӯзгорро меҷӯед. хароҷотатон калон мешавад. илова бар ин ба маблағ эҳтиёҷ пайдо мекунед. дар муносибат ба хонаводаи худ асабӣ шуда сабру таҳаммулро аз даст медиҳед. ҷаддӣ. рӯз барои баргузор намудани тӯй ва ҷашн созгор аст. баъзе ҷаддиҳо танҳо манфиатҳои шахсии худро фикр карда одамгурез мешаванду кунҷи танҳоиро ихтиёр мекунанд. хотири онҳоеро ки шуморо дӯст медоранду дарк мекунанд озурда насозед. бонувон аз суҳбат бо мардҳо ҳаловат мебаранд. далв. далвҳо дар ин рӯз ба корҳое машғул мешаванд ки дар оянда даромади хуб меорад. давоми рӯз имкон пайдо мекунед ки вазъи саломатии худро беҳтар созед. мушкилие ки чанд муддат шуморо азият медод имрӯз бартараф хоҳад шуд. аз муошират бо нафарони бегона панд мегиред. ҳут. рӯзӣ бо бароргӯем хато нахоҳем кард. барои ба хонаи нав кӯчидан айёми мусоид аст. ба саломатиятон хатари ҷиддӣ таҳдид намекунад. ба ҳар ҳол худро аз фишори рӯҳӣ эмин нигоҳ доред. бонувонро муваффақият интизор аст. бо наздикони худ муноқиша карданро тавсия намедиҳем. ин буд толенома барои имрӯз санаи 14 октябри соли 2020 ки шуморо ошно сохтем. ба канали мо обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. то барномаҳои навбатӣ хайр.